Assalomu alaykum. Chqaleki va'dада dagi будем, дарбораи регистрация, дарбораи кор дар ҳамин компания шумода маълумот медиҳам. Дар компанияи мо регистрация шуда, шумо стартиви набор мегирен, продукция мегирен, 2100 сомон супорида, қариб 4000 сомон дар компания шумода бор метиҳад, продукция метиҳад, ки истифода барен и мастер-класс гузаронен. Мастер-класси мо аз чӣ иборат? Основной кори мо мастер-класс мебошад, ки мо ҳамин продуксияҳоро дар дига одам аввал дар худмон пробоват бояд кунем, результатша бинем, ин результатша нишон диҳем. Дуюм бошад, дар одамо нишон диҳем тарзи истифода бурдани ҳамин кремҳоро, ҳамин наборҳоро, ҳамин чизҳои маскаҳое, ки ба типи кожаи ҳамон одам фоидаоварае. Мастер-класс ташкил мекунем, занакҳоро дар як хона ҷамъ мекунем или дар ягон корхона, садик, мактаб фарқ надорад, ҷамъ карда продуксияҳоро бурда ҳамаша кушода пробоват мекунем. Ба типо кожа жирни бошад жирни, сухой бошад сухой истифода мебарем. Вай одам ки фоида кард, вай одам ки маҳқул шуд, метавонад ба осонӣ аз мо харидорӣ кунад. Мо се намуд мастер-класс дорем. Мастер-класси манами маскаву кремову пенкаҳо, дуюм мастер-класси духиҳо, сеюм мастер-класси декоративни косметика. Компанияи мо фақат духифурӯшӣ нест. Дар компанияи мо кор мекунӣ, звания мегирӣ, ойлик мегирӣ, признания мегирӣ, путешествия меравӣ ва сами главни ҳар моҳ тилло мегирӣ, ки тиллоро беҳад занҳо дӯст медоранд. Масалан, программа маҳкам мекунӣ, тилло мегирӣ, путешествия ай ҳамин даруни Тоҷикистон саркардагӣ, Варзоб, Сафедара, Искандаркӯл, Норак и дальши Турция, Дубай. Мана ин сол насиб бошад, мо Дубай мерем. Ай тарафи компания Дубай, Қазоқистон семинар ва признаниҳо бошад, ки ҳар моҳ кадом программае ту маҳкам мекунӣ, ай компания, ай сотрудникҳо, ай тамоми коргаро ту признания мегирӣ, табрикот қабул мекунӣ. 40% компания шумода бора арзон метиҳад ва ҳама вақт мо бори наличӣ дорем. Доставка тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ва тамоми шаҳрҳои Россияро дорем. Продукция нобуда намонад брендови номер 1 по уходу за кожей. И духиёмонам чиқале ки медонен, духиёмон беҳад хушрӯй, беҳад стойке. Барои кор кардан қадима ман як директор уже, ман шуморо 100% метавонам корда даъват кунам, и тарзи корро омӯзонам. Марҳамат, нависен, номери ватсапам мемонам, телеграм, инстаграмам мемонам, нависен ва шумода ҷавоб медиҳам.